ассалому алайкум дӯстони азиз, ба канали мо обуна шавед ва зангулачаро пахш намоед. модаре буд дар як замоне ва хост ки барои духтараш насиҳат кунад ва ба духтараш гуфт: духтарҷони азиз, ба корҳои ғайри шаръӣ, ба корҳое ки ба номуси ту мерасанд, ба он корҳо даст назан ва бештар корҳои хайр кун, то ин ки писанди мардум бошӣ ва мардум туро азиз доранд. духтар ба модараш гуфт: модарҷони азиз, шумо роҳи дурустро интихоб кунед ва мо ба шумо пайравӣ мекунем. ва чунон ки гуфтанд, ба коре ки худ амал намекунӣ, ба дигарон тавсия мадеҳ. ташаккур барои диққататон ва сарбаланду саодатманд бошед. худо ҳофиз, бародарон ва хоҳарони азиз.